салом дӯстони азиз, созем хубен иншолло. Мо ҳам шукри худо созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Духтаро як ҳафта буд навор накарда будам. имрӯз хостам шумода навор кунам. Созем хубен, азин дилам чӣ ҳол дорем, ба чӣ кору бор машғулем. Духтаро баъзан вақт ҳамахалӣ намедонам чӣ ба намефорам видео кардан. яъне дастам пеш намеравад ки видео кунам. бо имрӯзака бисёри баъд пурсидем барои пурсиданотон раҳмати калон. имрӯз хостам навортон кунам. ҷаъшан рафтаистем духтаро. духтаро хушрӯи ма мо дар ҷаъшан рафтаистем. хостам шумода камтар навор кунам. ҳама шумода раҳмати аллоҳ барои пурсидантон, раҳмати мара дар комментария дар ватсап суроғ мекунем, адаққам дуои нек мекунем. ҳазор раҳмат, ай ҳаматон миннатдорум. подписчикои ма беҳтаринанд. духтаро чиз баъди ина 5 рӯз шид 6 рӯз шид ман навор накардам. ина нав навор кардаистам. ягон сабаб надораву хай камтар гриппам будам, бо намефорам да як хел вақт дастам пеш намерава влог кунам. хай бо ина ма шумода кӯшиш кардам ки навор кунам. имрӯз бисёри баъд пурсидем. мо духтаро ашан харидкунӣ рафтаистем. имрӯз 31 декабр. чӣ хеле ки медонем мо соли нави полинави намекунем, ресторану намерем. мо просто продукта харид рафтаистем. тамошобино, ма имрӯз кам таракам боша хостам ки шумо ҳоли ма бохабар шен. навори хубаш дад кунед. иншолло бо ма пага навор мепартом. распаковка чека пага нишон метам, барое ки имрӯз хонаючам рафтаистем. рӯзи таваллуди апамай дер шидестай. бо иншолло зодрӯзам камтар сиёмка мекунам, пага мепартом. духтарои хушрӯи ма, эҷада ма шуморо боз ширкати атомира тавсия метиҳем ки анамия пайма кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. духтаро кор дар хона тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меёрем. хушрӯчои ма, ай бекор шитанда биен дар ширкати атомӣ кор кунед, маблағ ба даст бигирен. кор бениҳоят осон аст. шумо дар як сол фақат 2 маротиба дар 2000 рубли русӣ харид мекунед, тамом. балотон намесӯзад. духтаро айзвания намеғалтен. шуморо ягон кас маҷбур намекунад ки ягон чӣ харидорӣ кунед. духтаро фақат дар 2000 рубли русӣ харид мекунед, тамом. бисёр одам намековен. 2 линия дора. якта 2 одама регистратсия мекунед, ҳар моҳ оиликои шумо мегзарад. духтаро барои ҳам қадар кас кор кардан мехоҳад, дар ки ҷое бошен, дар Америка, дар Россия, дар Турсия, дар ки ҷое бошен метавонед кор кунед. рақамҳои боло экран бинависонед. апаҷон кора дар шумо мефаҳмонад ва то ёдгиритона ёрдам мекунад. духтаро шумо мегӯед ки одам надорем, чӣ хел мехоҳам кор кунам, не ки одам надорам. одам надорем. духтаро вақте ки регистратсия шудем, корро аввал худтон ёд гирифтем, баъдан одам пайдо мекунед. шумо барои одам зиқ нашен. инҷода бисёр линия надора ки одам буковӣ. ами яду каса чӣ мекунед, тамом. барои ҳам қадар духтаро то ҳол дер шудаги нестай. биёед қатъиями апаҷони ма кор кунед. орзуҳоятон ки амалӣ нашуда ба ширкати атомӣ амалиш кунед. кадоми кор кардан ҳам нахоҳ. агар ширкати атомӣ барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дардора духтаро дору дора, шумо метавонед ки заказ кунед. анами апаҷон ба шумо раҳоӣ мекунад. иншолло раҳмон ки шифо меёбед. касе ки канали ман мерава салом расонем. бениҳоят хурсанд мешавам аз зиндагӣ. духтаро хушрӯи ма, мо ашан биромадем. коромона буд кардем. озир магазини велдача мерем. ҳамо сайскаи канадскира қачака ҳама мепурсам. адресош киҷои мардар? Котельники Кузьминская, 15. Котельники Кузьминская, 15. Дом 15, да? Ҳамон дар тая дома ҳамон магазин, магазини ҳоҷиён. ҳама ба фикр медонад бисёриҳо. пурсен ҳамунҷа мегӯяндон. анамунҷа сайскаи канадскӣ ҳастай. қатичака. ҳамира пурсиден хостам бугумтон духтаро. духтарои хушрӯи ма, чӣ саволе дорен дар комментария бинависонед. иншолло ки саволотонда
пага ё пагаи дига ҳамаашда ҷавоб медам ва видеои хуби мара ждат кунем. Ча духтарома мошин даштагиям самин ховай ховаш бурдай ва маска кадай ма маска кадам. Шавҳарам бушхари рафт, мо онҷа ждат дорем. ҳанам хали гапҳо духтаро чанд рӯз видео накардам. Кай ки видео накунам худам зиқ мешам, но дастам пеш намерава ки видео кунам. Намедонам чӣ ба ман хал мешам. Ҳозиро частам хал мешам, тез намефорам видео кардан. ҳам хали духтаро ҳозир иншолло мерем. имрӯз денаждени апамай. Агар вақт шава мерем хонашон мешинем. Агар вақт нашава хай мерем падаркаша метем. кӯдакода бурам як-ду чиз бигирам. Ака кӯдакан серавно хурсанд мешаванд, ягон падаркаакшон бигирам, мебарам метем, мерем хона. баъд распаковка чек мекунем. Агар вақт шид мешинем дар хонаи чанд бош мода навор мекунем. бачо дер зам тамошобино ҷада ба апама туҳфа гирифтам. пиҷамаш гирифтам, бо як-ду чизакш гирифтам, полотенсаш гирифтам. ина духтаро чанд магазин рафтем, беҳад мондаштагиам, мегум намерам. шавҳар мега хай хафа мешавад, мерем якдамак мешинем мием. оз хона мерем, чизи чораро ҷобаҷо мекунем, баъдан мерем. имрӯз рӯзи таваллуди апамай, ҳамин хидмон мешинем духтаро. хали духтаро хушрӯйма, чанд рӯзае ки навор накардам. иҷада шавҳарима чӣ овард? Самбуса овард. хостам шуморо навор кунем. ин самбусаи метро университета. я чойхонаи баракат нест, иам беҳад бамаззае. як бор хӯрда будем, маъқулам шуда буд. бо гуфтам биёр оварда ина духтаро. бениҳоят мулоимаки хушрӯй, биен ужин кунем. ва ужинда шурбот ҳел кардам, бо самбусам форидякӣ. беҳтаринои ман ҷанавора ба охир мерасонам. худованд нигаҳбонтон бошад. дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен. дастгириҳотонро фаромӯш накунед. духтаро лайк мондан бепулай шумода осонай. мада приятнияй. ман хурсанд мешавам, бо мехоҳам ки тез шумода навор кунам. худованд ҳамаак соҳиби фарзанд шен, хушбахт бошен. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.